Ромёрем ба мавзӯи дигар. Владимир Путин, раиси ҷумҳурии Русия, бо якам рехеш консепсияи сиёсати давлатии муҳоҷиратро ба ин кишвар тасдиқ кард. Ин санад, ки 3 соли ахир атрофаш баҳсу зиёд буд, сиёсати давлатии Русияро дар робита ба муҳоҷират то соли 2025 муайян мекунад. Русия бузургтарин кишвари муҳоҷирпазир дар қаламрави кишварҳои собиқ шӯравӣ аст ва солона миллионҳо нафар муҳоҷирони кориро мепазирад. Аз ҷумла ҳудуди 1 миллион нафар муҳоҷирони тоҷик ҳам дар Русия кор мекунанд ва сарчашмаи даромади худ оилаашон аст. Дар бораи нуқоти муҳими ин санад бо Абдулло Ашуров суҳбат мекунем. Абдулло, салом. То он ҷое ки бо муҳтавои консепсия ошно шудӣ, сиёсати Русия дар робита ба муҳоҷират дар 5 соли оянда чӣ гуна хоҳад буд? Оё тағйироте дар ин замина дар назар ҳаст ё не? салом Шаҳло. Нахуст ин ки дар ин ҳуҷҷат Русия муҳоҷиронро ба ду қисмат ҷудо мекунад. Гурӯҳе ки мехоҳанд комилан ба Русия барои зиндагӣ ва муқим шудан оянд ва дуввум муҳоҷироне ки муваққатан дар муҳоҷирати корӣ дар ин кишвар ҳастанд. Дар ин санад гуфта мешавад шумораи аҳолии Русия дар шарқи дур ва минтақаи Байкал то рафт кам мешавад. Аз ин рӯ Кремлин ба раванди муҳоҷират чун манбаи бештар кардани шумораи аҳолиаш назар мекунад. Дар ин санад таъкид мешавад ки раванди додани шаҳрвандӣ ва шиносномаҳои русӣ ба ҳамватанон содатар карда шаванд. Бинобар ин санад Русия омода аст дар 5 соли оянда ба шаҳрвандони кишварҳои собиқ шӯравӣ ки нияти кору зиндагии доимӣ дар Русияро доранд шаҳрвандӣ бидиҳад. Аммо таъкид мешавад ки бартарӣ ба омӯзгорон, духтурон ва муҳандисону соҳибкорон дода мешавад. Як таъкиди дигар ин аст ки онҳое ба шаҳрвандӣ пазируфта мешаванд ки омодаанд ба ҷомеаи Русия ҳамоиш ёбанд ва урфу одат, анъанаҳои ин кишварро қабул вариоят кунанд. Аз ин санад ҳамчунон бармеояд ки Русия ҷараёни ба шаҳрвандӣ пазируфтани донишҷӯёни хориҷиро низ осон карданист. Аз Тоҷикистон ҳам ҳудуди 20 000 донишҷӯ дар макотиби олии ин кишвар таҳсил мекунанд ва эҳтимол қисмати аз онҳо муқими ин кишвар шаванд ки раванди фирори мағзҳоро аз Тоҷикистон боз ҳам метезонад. Хуб, Абдулло, дар мавриди муҳоҷирати кории муваққат чӣ гуфта мешавад, чун аксар шаҳрвандони Тоҷикистон мавсимӣ дар ин кишвар кор мекунанд? Шаҳло, дар ин консепсия гуфта мешавад Русия дари худро барои муҳоҷирони корие ки дар кишвар боқӣ монданӣ нестанд боз нигоҳ медорад. Русия ба нерӯи корӣ ниёз дорад, чун тавре гуфта мешавад аз худи Русия ҳар сол ҳудуди 60 000 шаҳрвандонаш ба муҳоҷирати корӣ ба дигар кишварҳо мераванд. Бинобар ин дар ин санад гуфта мешавад ки қонунҳои муҳоҷират дар Русия бояд хеле содаву фаҳмо ва дар айни замон иҷрошаванда карда шаванд. Тавре дар ин ҳуҷҷат омадааст Русия ҳар сол то 10 миллион муҳоҷири кориро дар қаламраваш мепазирад. муҳоҷирон ҳудуди 4.5-5% нерӯи кории Русияро ташкил медиҳанд. аксари онҳо бештар ба корҳои вазнину сахте машғуланд ки шаҳрвандони худи Русия ба иҷрои он ҳозир нестанд. Сипос, Абдулло, барои суҳбат ва ҷоиз ба таъкид аст ки Русия солҳои охир муқаррароти будубош ва кори муҳоҷиронро сахттар кард. Аз ҷумла доштани патенти корӣ ҳар моҳа тақозо мешавад. Гаронии таҳияи ин санад ва расмиёти дигар шароити будубоши муҳоҷирони ташнаи кору даромадро ба маротиб вазнин намудааст.